салом алейкум ҳамҷоёрони азиз, аъзои нигоҳи ангур ва боғ. Имрӯз 5 марти соли 2024 мебошад, 5 апрел бахшиш. Ва ман ба шумо як камбудие ки бисёр одамон мекунанд ҳангоми буридани ангур ҳамонро ба шумо гап мезанам. Мана дар мисоли ҳамин ангур, ман ҳамин навъдаи ангурро мондему, лекин анинҷашам ангур майдача мондагӣ, ана инашо, ана бинед. Ин ангур намебандад, лекин қувваро ба худаш мегирад. Бутаи ангури моро ҷазир мекунад. Инро буридан дар кор. Ҳамин хел боз ана инҷо аст. Мана бинед. Ана ҳамин дар кор нест. Инро мо бояд аз инҷо бурему. Ана инда қувватием. Мана ҳаминам дар кор нест. Мана инам дар кор нест. Ин борик аст. Ана ин ба қувват метем. Ана ин худаш мешукуфад ва ба мо мева медиҳад. Мана анамиро мондан дар кор набуд. Анамиро ана инро мемонем. Боз инро мондан дар кор нест. Мана инро инро мо бояд бурем. ана қуввата даентием. ана ҳамҷоёрони азиз, яке аз камбудиҳои одамҳое ки токро мебурану намедонанд чӣ кор кунанд. Инро бинед. Мана инҷо буромадааст. Инро тоза кардан дар кор буд. Мана якташро мана инро қувватро даен додан дар кор буд. инро ҳам ҳамин хел. инро тоза карда қувватро дар поёнангӣ додан дар кор буд ба қувват. ана ин хел. ана ҳамҷоёрони азиз, ин буд як дарси навбатӣ. ана бо якта нишон медиҳам ба шумо. ана бинед. боғбони ман буридааст. инро мондааст. ако боғбони ман пир аст ва мебахшем инро, ана хел, ана ин бояд бар кунад. ана ин ва инро бинед. баркашудааст, мумкин не. ана ин бояд бар кунад. ана ҳамҷоёрони азиз, ҳамин хел рафтор кунед. дар қадр хуб бошед.